ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз барои шумоён як чанд сар молҳои фурӯшӣ пешниҳод мекунем. Агар маъқул шавад, агар мана вибират кунтон баъдан харидор кунтон. Дӯстони азиз, яктага лайкои монтон обязательно видеоролика то охириша тамошо кунтон, чунки барои шумо маъқул мешудаги мол мумкин дар охири видео мешавад. Дӯстони азиз, якум моли мо буқачаи карпа. Дӯстони азиз, синни солаш 5 моҳа, хурд хӯрок саломатӣ зӯр, мол айни хули ягон хел камбудиш нест. Барои мол кардан беҳтарин мол аст. Дӯстони азиз, масъалаи нарху навош бигзорем. Ага масъалаи нарху навош 7700 сомонӣ боз камутун муомила дорад. Дӯстони азиз, адресҳои мо Хуҷанд, ноҳияи Бобуҷон Гафуров. Дӯстони азиз, масъалаи доставкаш ҳамин территорияи Хуҷанд доставкаш ройгон, а дигар тарафҳо аз гуфтаги нархҳо мо зиёд ё камтар карда ташкил карда мешаванд доставкаш. Дуюм моли мо буқачаи чорнипёстри, инаш синни солаш 4 моҳа. Дӯстони азиз, масъалаи хурду хӯрок саломатиш ва гарантияш ҳай. Дӯстони азиз, мол калону камака харобтар айбаш. Хай мана харидоро аниқ бошед, агар рафта мебинедтон, агар маъқул бошад, агар харидор менамоедтон. Дӯстони азиз, масъалаи нарху навош 7500 сомонӣ боз камутун муомила дорад. Сеюм моли мо буқачаи сиёҳ. Дӯстони азиз, чорнипёстри неки сеп сиёҳ омдагинез камака хашхачаи хай тамом. Синни солаш инам 4 моҳа. Дӯстони азиз, хурду хӯрок саломатиш зӯр, мол айни хули ягон хел камбудиш нест. Дӯстони азиз, барои мол кардан беҳтарин мол аст. масъалаи нарху навош бигзорем. Ага масъалаи нарху навош 7200 сомонӣ боз камутун муомила дорад. Дӯстони азиз, агар харидори аниқ бошед, агар занг зада харидор кунтон мешавад. Дӯстони азиз, подписчикони азиз, чорум моли мо чорум ки сема перепутать накунтон, мана инаш чорумаш. Дӯстони азиз, ин дигар буқача, ҳозир ранги буқачаам сиёҳ буд, ина хашхаш нест, калашанда фақат. Ин чорум буқачаи мо синни солаш 3 4 моҳ шудаги, неки буқача неки калон, неки хулас калон ҳам васеъ, барои мол кардан беҳтарин мол аст. масъалаи нарху навош бигзорем. Ага масъалаи нарху навош 7700 сомонӣ боз камутун муомила дорад. Дӯстони азиз, фақат харидори конкретни занг задатон муомилаи шуруъ карда метавонед. панҷум моли мо буқачаи карпат. Дӯстони азиз, хурд хӯрок саломатӣ зӯр, инам ягон хел камбудиш нест. Барои мол кардан беҳтарин мол аст. Дӯстони азиз, масъалаи нарху навош 6500 сомонӣ боз камутун муомила дорад. охирум моли мо дута дигар буқачаи ало. Дӯстони азиз, дута буқачаҳои чорнипёстри, ҳар душам молои фасон, барои мол кардан беҳтарин мол аст. Дӯстони азиз, рафта дида харидор кунтонам мешавад, мана фақат телефонки савдо карда гирифтонам мешавад. Дӯстони азиз, ҳар ду вариантам шуда мегирад. масъалаи синни солаш иноям ҳамин хел 3-4 моҳа буқачаҳо, ино ҳар душ якҷояга фурӯхта мешавад бо нархи 14500 сомонӣ боз камутун муомила дорад. Дӯстони азиз, фақат харидори конкретни занг задатон, амолои нағз зер намоедтон. дар хизмати шумо канали Элиор ТВ зиндаву сарбаланд бошедон. подписчикони азиз. Дӯстони азиз, ҳаматонро ба як бор дигар раҳмат. подписчикони азиз.